духтари 17-солае ки бо фармони падар зино кард. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. бо шахсе ҳамсӯҳбат шудам. бисёр чизҳои аҷоиберо бароям нақл кард ки вуҷуди инсонро хароб мекунад. қиссаро гӯш кунед ва ҳатман барои пешрафти шабака лайк ва обуна шавед. ҷавоне буд, соҳиби зан ва 3 фарзанд буд. ҷавон бо сабабҳои зиндагӣ ба муҳоҷират машғул буду дар он ҷо бисёр корҳои ғайришаҳриро машғул буд. аз он ҷумла шароб мехӯрд, зино мекард, ба оилааш аҳамияте намедод. фарзанди калонии ӯ духтар буд. ин духтар ба синни 18-сола қадам мемонд. мард дар русия зино карда мегашту зани бечорааш корҳои хонаро карда, деҳқонӣ карда рӯзашро пеш мебурд. рӯзе мард бо як ҳамсояаш, яъне ҳамдеҳааш вомехӯрад. вай ҳамдеҳааш мегӯяд: ака, бас кун ин корҳоятро. чаро ин қадар зино мекунӣ? чуноне ки пайғамбарамон гуфтааст ки дари кадомеро кӯбидӣ, ҳатман даратро мекӯбанд. биё даст каш, рафта оилаатро таълим деҳ ва беҳтарин хушиҳои зиндагиро Аллоҳ насибат мекунад. мард мегӯяд: духтарони ман таълим доранд. монанди баъзе шахсҳо мегӯянд ку дил соф бошад, шуд. на, хато мекунӣ. ҳофиз Шерозӣ мегӯяд: дил ба ёду тан ба кор. дилут соф бошаду арақ нӯшӣ, зино кунӣ, дуздӣ кунӣ. ҳамин аст дили софи ту. тан ба кор гуфтааст, яъне дил ки соф бошад, бояд бадан кор кунад, намозу тоату ибодати худоро кунад. хулос, аз байн чанд қадаре нагузашта дар деҳаи ин мард бачаҳо як мошини бегонаро мебинанд, ки тақрибан ҳар рӯз ба деҳа ғурби офтоб мебиёяд. андаке нагузашта меравад. хулас, ин кор давом карда, ҳамсояи ин мард як рӯз аҳамият медиҳад. кани ин мард кӣ бошад? чаро деҳаи мо меояд? хулос, мошин меояду духтари ин мардак, ки ба синни 18-солагӣ қадам мемонд, давида дар мошин мешинад. мошин меравад. модари ин духтар хабар надорад ки духтараш бо ин роҳи бад меравад. хулас, як рӯз духтар гум мешавад ки 2 рӯз мекобанд ӯро, намеёбанд. сеюм рӯза тақрибан соатҳои 4 нисфи рӯзӣ ҳамон мошин меояд, духтарро мефарораду ва меравад. духтар чунон маст ки ҳатто дар пояш истода наметавонад. хулос, духтарро гирифта беморхона мебаранд. чанд қадаре нагузашта табиб аз назди духтар меояд. ба модараш мегӯяд ки духтарат шаб нӯшидаасту маст шудааст. хавотир нашавед. табиб дар идомаи гапаш мегӯяд: холаҷон, духтаратонро аз даст додед, чун бо духтаратон чунон зино кардагиянд ки пешашро аз пасаш фарқ намекунед. акнун шумо ин гапро худатон тасаввур кунед. пешу пасашро. ин духтаре ин корро кардааст. сабаби асосӣ дур мондан аз тарбияе ки падар аҳамият намедиҳад, модар аҳамият намедиҳад. акнун фикр кунед ки ояндаи фарзанди бетарбия чӣ манфиат мерасонад ба ҷомеа, ба волидонаш. падари даюсаш бошад, ҳоло ин воқеаро фаҳмида омаданӣ будааст. дигар чӣ фоида ки обрӯи худат ва аҳли байтатро резондӣ? тоҷикои мо як шиёр доранд ки хун резаду номус не. одами беномусда ин корҳо аҳамияте надорад. бубин ҷавони зандор ки Аллоҳ ба ту чӣ хел нишон медиҳад. аз ин қисса бояд на танҳо мардон, балки занҳоям ибрат гиранд, чунки
тарбия аз ду ҷониб мешавад. бубин зино бар инсон чӣ қадар зиён мерасонад. аллоҳ дар қуръон мефармояд: вало тақрабу зино, ба зино наздик нашавед. мегӯяд зино аз чӣ сар мешавад. як бор ба духтар нигоҳ мекунӣ, мегӯӣ духтари хушрӯ будааст, як бори дигар бинам, як бори дигар мебинӣ, сеюм гап мезанӣ оҳиста оҳиста, он кори бадро анҷом медиҳӣ, дар хунат мешинад, баъд омӯхта мешавӣ. барои ҳамин ҳар яки ману шумо хоҳару апаву модар дорем. вақте намехоҳӣ ки ба ховари ту дигар кас нигоҳ кунад, ту низ ба духтари мардум бо чашми бад назар накун. гап бисьёр аст, аммо ҳамин қадараш таълим гиред беҳтар аст. навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. ай ҳамаи шумо узр мехоҳам, ягон хатогӣ бошад, ягон ноҷо гап задагӣ бошам, барои он ки бори аввал аст ма ба забони адабӣ гап мезанам, яъне дар назди камера истода гап мезанам. аз ин хотир шояд ягон хатогӣ бошад. ай ҳамаи шумо пешакӣ узрхоҳӣ мекунам, дар комментария дашмонҳои қабеҳ накунен, дашмонҳои бад накунен. чанд қари метавонен гапҳои нағз нависен, яъне ки дуо кунен дар ҳаққи одамои зиноҳкор ки аз зиноҳкорӣ даст кашанд, яъне зану фарзанди худшона соҳибӣ шаванд. агар ин навор ба шумо писанд бошад, ҳатман лайк бимонен, дар комментария фикри худтона бинависен. иншоалло ки ман кӯшиш мекунам нағзтар, хубтар, беҳтар рӯи навор биёрам. чанд қадар кӯшиш мекунам бисёртар бошад, чанд қадар нағзтар бошад, пеши навор биёрам, то ки шумо гӯш кунен, ягон чӣ барои худ ба манфиати худ гиред. бори дигар аз шумо хоҳиш мекунам, ягон камбудӣ бошад, ягон чизи ноҷо бошад, дар комментария дашмонҳои қабеҳ накунен. чунки мардуми худмон мардуми ба маданият, мардуми мефаҳмидагӣ ҳаст одамоне ки сифати паст доранд. агар ба дигар чӣ муқоиса кунем, сифати паст доранд, яъне инсонано дар шакли инсон нестанд, яъне хеле ки мегӯянд ку формаи беодам. аз ин ҳисоб бори дигар хоҳиш мекунем дашмонҳои қабеҳ накунен. то наворҳои дигар иншоалло кӯшиш мекунем ки наворҳои беҳтару хубтар бошад. боқӣ паноҳи худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. хайр, то барномаҳои дигар.